салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнесмен. бародарони азиз, барои бизнеси кроссовкиро пеш бурдан, тиҷората пеш бурдан хуб гӯш кунед, як лайк монед ва фикротона баъди навора тамошо кардан бинависед. шахсоне ки мехоҳанд ки тиҷората пеш бибаранд, яъне ки бизнесмен шаванд, дар WhatsApp ман муроҷиат кунед. Ман 10,000 вибри кроссовки дорам бо нархҳои оптум ай 550 рубле сар мешавад то 3400 рубла ва тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем. Доставкаш платная, бора мехари, отправит мекунем, бора қабул мекунӣ, бигири тиҷората пеш мебарӣ. Кадоме намедонад ки чӣ хел бояд савдо кунад, ҳамаша нишонтон метавонам ки чӣ хел бояд кард. 17 сола стажи фурӯшии ҳамин кроссовкиро дорам опитша. Дар кадом моҳ кадом сезонша гирифтан накор, чӣ хелиша гирифтан накор, ҳамаша мефаҳмонам то ки кадом моҳ кадом моделро бигиред. Хуб, бародароне ки масалан фикрӣ мекунед ки фревай не, амоната ман ҳатман ба шумо мерасонам. Ягон бор касеро фрев кардаги нестам. Кадоме ман айма кроссовки харидаги ҳатман амонатша ба ҳамун соҳибша расондагиам. 10,000 вибр дорам, дар WhatsApp каталог нависед, сураташро роитон мекунам. Агар ки бихоҳем тиҷорат, марҳамат. Беғарзи кроссовки, либоса, спортивка, бурук, наски чизе дар коройтон роитон мекунам барои фурӯш, проблема нест. Хуб, бародароне ки намедонед ки бора дар куҷо мефурӯшед, каналои YouTube дорам фурӯшӣ. Метавонед ки дар канало ранги ман видео карда хе донаакиш кунед. Агар форотахтон нишон натед, фақат моделотон нишон метед, нархош хати, метавонед ки донаакирам буфурӯшед. Дар Авито, дар Одноклассник фарқи надорад. Дар даже ҳатто дар WhatsApp сурат бигиред, ё рафиқотон дар роӣ кунед, метавонед ки буфурӯшед ҳаминро. Хуб, бародаро, ҳаста шахсое ки дар стройка кор мекунанд, дар стройка 200-300 нафариянд. Байни шумо метавонед ки як коробкаи бихаред, дар байни худтон тақсимот кунед. Проблема нест. Ай 550 то 3400 ман дорум. Кадом нархи дар кора гап зан, роит мекунам, биги бизнеса пеш бубар. Беғарзи и гуфтам ку либоса, футболка, спортивка, кепка, носки, перчатки, яъне ки чизе ки шумо дар кора ман роитон мекунам. Ҳамин чизе ки ҳамин мехоҳи бизнесмен ши, тамом. Дар ман алоқа биро, иншоалло ки пеш мебарем. Хуб, бародаро, дар охир чӣ гуфтаниём? Ҳар кас ки ба мнени ман туғри боша, фикротонро бинависед, лайкотонро бимонед. бародаро бисёри бад мепурсиданд ки самиюван доред. Бале дорем бародаро. Самиюван оригиналаш истеҳсоли Индонезия мебоша, курсаш боша 3 пачка мешавад, 12 то 15 килограмм вес мета. Бо гарантияш. Мақсади ин метавонад ки занам бихӯра, мардам бихӯра, фарқ надорад. ай ҳам вес мета, иштиҳом меёра, одамро ба қувват мекунад, слабишда намеёмад. Бе ҳар чизи хуб аст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. муроҷиат кунед, равон мекунем. ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам роӣ мекунем. мепурсиданд ки 3-1 барои чӣ? 3-1 бародаро барои хинакира мегирад, мардонагира ба қувват мекунад, фоиза баланд мекунад, гардиши хуна тез мекунад, ракаши пурра нес мекунад. ай 21 намудиёта рӯшад, дар 17 ҷойдан фоида дорад. ҳамчунин спрей дорад ба мисли мази френк, и спрейша мақсад барои муҳлати ҳамхӯбаро тӯлонӣ кардан. инҳо барои одамои зандор ҳаст. кадоме дар кор бошад занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунад. ҳамчунин доставкаш ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. марҳамат. Ва ҳамчунин плюс ҳам дорем, метавонем муроҷиат кунед.